Ассалому алейкум дӯстони азизсозе назен. Бисёриё паплинои бенигин пурсидаги буданд, паплинои арзон. Марҳамат, инамино ҳамаш паплини доинган. Доингои ғавси хушрӯ. Марҳамат, каседа дар корай 4 либоси дастафка мекунанд 50 сомонияй. Мана. Марҳамат, 4 либосаш 200 сомон. Кадомеша интихоб мекунен, аз то охири навора тамошо кунен. Интихоб хеле зиёдай. Ина метавонен скриншот кунен, партоен дар ва как шумода доставка мекунанд. Нигоҳ кунен ҳамаш ваяй паплини доингай. Гулои ипек дора иҷада чанд намуд гул дора, хулас биненда хитонда маъқул мешава. Марҳамат, бисёриё мепурсиданд паплинои арзон. Ина марҳамат, паплинои арзони 50 сомона. Ай 4 либос боло доставка мешава. Нигоҳ кунен ишаишда хушрай гуло, ишаишда хушру туйдоро бисёр мепурсанд. Ина марҳамат, холои туйдор метавонен дархост кунен. Анам хел паплинои фасони доинг шумода пешниҳод шудагиай. На кадомешам ҷа мегирен 4 либосаш 200 сомон, яъне ки як либос 50 сомон меафта. Гулора бинен охи чихе гулои фасон дора. Кадом гулша интихоб мекунен, скриншот карда партоен дар равакак бурда шумода мерасонанд. Бинен чихе хушрӯан. Ина гулои ипек, бисёриё гули ипек мегуфтанд. Ина бинен чихе гулои ипеки фасон. Ҳамаш доинган. Хитон медонен ку паплини доинг чихе паплини хушрӯай ғавсакай шушта мепуши ҳичи намешава. Мисол дар ту як аздам монден, раҳматон мега ки вай мешава курта кардаву пушида. Ина бо нархи дастрас 50 сомон як либосаш духтаро. Марҳамат, нависед. Духтаро паплинои арзона нишонтон додум. Анака нигоҳ кунен. Анаи румолоям беҳад хушрӯан, румолои калонан. Барои туй агар дар кор боша, румолои хушрӯайда. Нигоҳ кунен, инаи моделиш ҳастай. Баъд ано якум гиша нишон додум ку ҳозир ҳардушам расветгошам нишон метиҳам. Нархои ино агар дута гирен 60 сомонӣ метиҳанд. Якта гирен 75 сомонай. Марҳамат, ина нигоҳ кунен, 60 сомон дута гирен 60 сомонӣ метавонен ки харидорӣ кунен. Мана бинен чихе хушрӯи материалаш беҳад фасонакай, калонакай. Барои модару ё ки барои занҳое ки хеле румоли калон мебанден духтарако метавонен аз анамино харидорӣ кунен. Ина удигариш буд ку ира светкои ҳаваяй диден 60 сомон агар дута гирен. Саракои хушрӯ доингои фасон пурсида будем. Марҳамат, иглора хушрӯгиша бинен. Ина тигровиёш ҳастай. Мана и цветош ҳастай. Ҳамқа фасонан. Нархошон 80 сомонай. Нарх як либос 80 сомонай. Леки фақат 2 либос доставка мешава. Марҳамат, 2 либосаш яъне 160 сомон. Марҳамат, нигоҳ кунед, санг қолабша бинед. Инам хеле задагиай. Ина диден сангошон. Анам хеле сангои заводской аст. Кам хеле санган. Сваровский нест. Марҳамат, ина каседа дар корай 80 сомон доинги фасони хушрӯ. Ина иҷада бо дигар моделош ҳам ҳаст. Мана нигоҳ кунед, чихе доингои хушрӯ ҳамаи ҳамин 80 сомон ай духтаро. Интихоб кунен, кадомеш маъқултон мешава, интихоб кунен, доставщик дара бурда шумода мерасона. Рақамашон аст дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар бо метавонен муроҷиат кунен. Тамошобинони азиз, нигоҳ кунен хушрӯги паплинора. Паплинои доинган. Марҳамат, ина каседа дар корай. Сангошон заводской, сангои Сваровский нест. Ина пешаки гап занамтона. Ина 80 сомонай. Фақат 2 либос доставка мешава. Марҳамат, ина каседа дар корай аз 2 либос боло доставка мешава. Хушрӯгиша бинен беҳад фасонан 80 сомонӣ. Иҷада бо медонен, ина хел гулои майдашам ҳастай. Иёям 80 сомонӣ. Диден чихе хушрӯай. Ина ё гулои ипекай. Иёям 80 сомон. Тамошобинони азиз, марҳамат, нигоҳ кунед, чихе хушрӯан. Ино доинган ваян нусхои ипек. Марҳамат, каседа инамахе паплинои доинги нусхаи ипек дар корай муроҷиат кунен. Ина нусхои атласиям ҳастай. Атласиям бисёр мепурсанд. Ҳамаи ҳамино 80 сомонай. Як либосаш 80 сомонай, не ки айди либос боло доставка мешава. Сангошон заводской, сангои Сваровский нест. Марҳамат, ина каседа дар корай интихоба бинен чихе бисёрай. Ҳамаш як нархай 80 сомон. Доингои гулои новинка омадай. Духтаро нигоҳ кунен, чихе хушрӯай. Марҳамат, ина сангча дора. Сангошон заводской, Сваровский нест. Духтаро марҳамат, ина метавонен интихоб кунен. Чанд гулои хушрӯ дора. Ина ҳамаи ҳамино 80 сомонай як либосаш. Касе ки
ди либос мегирад, ба доставка дорад. Бибинед чӣ хушрӯ 80 сомони. Инаи моделоям новинкаян 80 сомон санчадор. Ина дидед 80 сомон кадомиша мегирен.